باید خود چی میشه жесткий бад рафтем даже президент фехтш мега ки брен апелляция бтен ҳама чиз ки ҷада ранги эсенге неста ки президенти пифел битона бигира ягон кор кана уҷа судиё отдельная ҳама чи отдельная оз амора дидестан ку бинам чӣ мешава барое ки хел бугум полни роз гирифтам да ман намедонам чоз ман бояд худам тамошо дорам худо нигоҳбон тамошо ба хай гап мезанам. салом алейкум дӯстони азизи хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. чуноне ки ҳамаи мо медонем рӯзи 24 муҳорибаи варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар созмони PFL гузашт ки дар натиҷа Лоиқ аз рақиби худ Алекс бо тасмими доварон мағлуб шуд. худи Лоиқ ҳама мухлисон ва варзишгарон аз тасмими доварон норӯзигӣ баён карданд, чунки аз рӯи статистикаи муҳориба ҳатто пирӯзӣ бояд ба Лоиқ дода мешуд. Лоиқ Раҷабов тасмими ҳакамонро ноодилона хонд ва аз натиҷаи қувваозмоӣ ба PFL эътирознома навишт. агар шикояти размкори тоҷик бенатиҷа монад, он гоҳ ӯ аз шоҳҷоиза ки $1 миллион мебошад маҳрум хоҳад шуд ва Алекс Мартинес ба даври баъдӣ роҳ ёфта муборизаро барои шоҳҷоиза идома хоҳад дод. дар ҳақиқат ҳам тарафдорони Лоиқ бениҳоят зиёданд ва барои беадолатии доварон вокуниш нишон доданд. ин ҳамаро Лоиқ Раҷабов ба назар гирифта миннатдории худро таърихи инстаграмаш ба ҳама тарафдоронаш бо забони русӣ расонид ки ҳоло пешкаши шумо мекунем. Спасибо всем братьям за теплые слова и за поддержку. Вы все были свидетелями этого боя, как эти крысы забрали у меня победу. Но я надеюсь, изменят решение судьи и дадут мне то, что принадлежит по праву мне. Спасибо еще раз. Не могу ответить всем, физически не хватает времени, а так вы самые бомбные братья. Навиштас Лоиқ. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. Хайр.